дар ноҳияи Данғара даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор гардид ки дар он хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабиву миёнаи умумӣ ва намояндагони касбу кори гуногун фаъолона иштирок намуданд. дар маросими ифтитоҳи озмун намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия вобаста ба тартиби баргузории ин чорабинӣ маълумот дода иброз доштанд ки барои дар сатҳи баланди ташкилӣ ва шаффоф доир намудани озмуни мазкур ҳама шароитҳои лозима фароҳам мебошад ва иштирок дар он озод аст. зикр гардид ки бо ташаббусу дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қатори самтҳои гуногуни илму маърифат ба соҳаи китобдорӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. дар даври аввали озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи Данғара зиёда аз 7000 нафар довталабон аз ҳисоби хонандагон, фаъолон, зиёён аз ҷумла занони хонашин фаъолона иштирок намуданд ки аз онҳо 1006 нафарашон ба даври ноҳиявӣ роҳ ёфтанд. Любовь еще, быть может, душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. аз шавқу рағбати баланди иштирокчиён маълум гардид ки ҷараёни озмун хеле ҷолиб ва таъсирбахш буд. довталабон ки аксарияташонро хонандагони муассисаҳои таълимӣ ташкил медод, мазмуну муҳтавои китобҳои хондаашонро бо як самимияти хос шарҳ медоданд. من جمعه‌خانزاده ابراهیم خواننده صنف 3 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 48 میباشم. من زیاده از 110 تا شعر، 50 کتاب، 114 مثل از یاد نمودم. من میخواهم در این آزمون فعالانه شرکت نمایم و جای اول رو از خود نمایم. من سالی سوم است که در آزمون مذکور اشتراک می‌بردم. در سال اول سزاوار جای سوم گردیدم و تا دوری ولایتی راه خط گرفتم و این سال کوشش می‌نمایم که تا دوری جمهوری راه خط گیرم. من زیاده از 200 کتاب، 300 شعر، از زیاده از 10,000 مثله شعری، 10 داستان، 15 پوست و این چنین زنبور مثل و چیستان‌ها نیز از بر نمودم. мавриди зикр аст ки мусоидати фаъоли ин ташаббуси созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне роҳандозӣ гардидани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, баҳри баланд бардоштани завқи китобхонӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвариву сухандонӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои милливу фарҳангӣ ва инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худшиносӣ, ғанӣ гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва баландгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа, аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳама зинаҳои таҳсилот ва шаҳрвандони кишвар тӯли чанд соли охир бар аъло мушоҳида мегардад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибеки Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.